ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. шумоёнро бо фарориси иди қурбон аз сидқи дил табрик ва таҳният гуфта, барои ҳар якояки шумоён сиҳат саломатӣ, умри дароз, беғам ва дур аз ватан будагон ба барори кор сиҳат саломатӣ хоҳонам. 1-2 моҳ пеш ин оилаҳои ниёзмандро ки дар шаҳри Гулистон Қайроқум дар наздикии ҷарӣ, яъне дар назди шифрзаводе ки зиндагӣ мекарданд, дар навор гирифта будем. ҳоло бо ёрдами шумоён албатта инҳоро бо ҳамчун иҷоранишин дар кӯчаи Қайроқум Мирзо Турсунзода 3 дар хонаи ҳоло ҷобаҷо кардем. ҳоло ҳам аз зиндагиашон азият мекашанд ва аз ҳар яки мо шумоён соҳибҷоён дасти ёрӣ талаб карда истоданд. мехостам каме бошад ҳам аз худошон фаҳмем. Абӣ Малика. Ассалому алайкум. Мен як одам дам боло мона ёрдам кардан, мо аҳму ҷарӣ ҳамиҷо оварда мондан шукрона мекунем ки аҳму ҷарӣ ҳами сали ай балоҳо дурташтем неки аммо шароитамон ҳозир аз беҳтар бошки кор карда метавонам дастҳом барам. ин дастҳома мебинад одаме корба мерам нагӯ бучаҷон шумо ин дастҳон ки кори мона будкан наметавонетон, ҳам шумо азо мекашед ҳам мо ҳамба шароитамон салиб аз бин. ҳукумат равам, ҳукумат қайд мегӯ, прописка мегӯ. Бе прописка вахше ёрдам намекунам ягон ҷо. Ки ҷое нарафтам. Рости гапаш 2 бор масҷид бирафтам. Баҳчо гӯшна, ташна. Масҷид бирафта, чикор кунам? Ягон ҷо кор намегирам. Рафта дар ин масҷидба тавбаи кардам, ки сали зиндагӣ равад гуфта. Маҷбур шудам. Корба нагирам киҷо равам, ҳукумат равам прописка мегӯ. Намедонам киҷо равам, бе прописка намедонам киҷо равам ки ягар зиндагишона ёрдам киям. ин дастком ки ҳеҷ ки мана кор намегирад. ҳамба сали ёрдам кунетон бародаронем, бочаҳомем я дастгир кунетон. масад аз ҷиҳати кориам бошад, метавонанд як дар посбонӣ ё ягон коре ки аз дасташ мебуд сабуктар бошад ҳам дасти ёрӣ дароз мекардем, бо бисёртар хуб мешуд ки дар ҷои кор таъмин шавад буд, бисёр хуб мешуд. ҳоло аз ҷиҳати ҳамин дастипош ва рамиш бисёр ҷо мерад ба кор таъмин шуда натавонистост. ҳамчун маъдикориам мерад, ойнапокунӣ стройкҳо меранд, ойнапокунивиам дастша зӯриш нарасидааст. аз ҷиҳати саломатияш ва азбиниш метавонем хатя посбонӣ ва ягон одамоне ки соҳибҷо дар хонашон посбон мекунанд ё дар ягон корхона метавонанд ин занак ҳамчун посбон ба кор қабул шуда тавонад. агар ягон одам ҳамин хел шароит дошта бошад, хоҳиш мекардем кӯмак кунтон. ассалому алайкум бародарони аздони назик. мо ай тарафи ҳам баландӣ ки тарафи ҷарӣ ки зиндагӣ мекардем, ду ёр рафиқи бародароне ки буданд ки ёрдам додам ба ҳамаи квартира фурӯвардан шароиту муҳози вазбӣ. шавҳарам ҳозир дар муҳоҷир аста, нав карантиношон тамом шуда корашон сар карда, ҳозир ай паси документҳо шудастанд. агар илоҷа шавад хоҳиш мекарданд ин хоҳаромон ки даъми арафии иди қурбон каме бошад ҳам дастгирӣ мекардем аз ҷиҳати кор ё хӯроквора илоҷаш мешуд, ба ҳамин оилаҳои ниёзманд каме дигар дастгирӣ мекардем. ҳоло ҷои истиқомат ва рақами телефонҳояшонро дар поёни навор мегузорам. пешакӣ ба ҳамаи шумоён арзи миннатдории худамро баён мекунам.